салом дӯстон, мунтахаби Тоҷикистон аввалин бозии худро дар мусобиқаи CAF Nations Cup 2023 дар шаҳри Тошкан баргузор намуд. Пеш аз чемпионати Осиё ин мусобиқа ба чанд масъала рӯшанӣ меандозад. Мавзӯи асосӣ дар тими миллӣ ба нафарони алоҳида рабт дорад, бозингарое ки дар ҳайат ҳастанд ва онҳое ки роҳ дода нашуданд. Дар ин ҳама сармураббӣ ҷавобгар аст, лекин чунин ба назар мерасад ки ӯ ҳам супориш иҷро мекунад. Имрӯз мо бардоштҳои худро аз бозии аввали тими мунтахаби Тоҷикистон дар ин мусобиқа баён медорем ва аз хабарҳои дигар ҳам метавонед аз видеои имрӯзаи мо огаҳ шавед. ҳатман лайки қиматбои худро гузоред ва баъди ин бемалол тамошо кунед. дӯстон, мавсими нав ба наздикӣ оғоз мегардад ва ин маънои онро дорад ки ҳар як даста бо формаи нави худ чемпионатро оғоз мекунад. Агар хоҳем ки футболкаи дастаи дӯстдоштаи худро дар тан дошта бошед, то метавонед аз интернет-магазини Gol Shop истифода баред. сифати футболкаҳо дар ин магазин дар дараҷаи олӣ аст ва дар он ҷо футболкаи томи бозингаронро ёфта метавонед. Барои харид кардан ба ссилкаи описания даромада футболкаи дастаи дӯстдоштаи худро интихоб намоед ва ҳамчунин агар дар вақти харид промокоди ман Гаировро истифода баред, то 10% ба шумо скидка мешавад. Агар дар вақти харид кардан мушкилӣ сар занад, озодона ба ман наистед ва ҳалли онро пайдо месозем. Агар шумо бозиро тамошо карда бошед, пас суол ба шумо: ҳамин Пётр Шегирд бо кадом тартибу усул бозӣ мекунад? Ягон қолаби муайянро шумо дидед? Рости гап мо надидем. Нахуд бо Туркманистон ки ҷавононро ба ин мусобиқа овард, мо аз хатти дифоъ бозӣ кунем. Мо чунин дастаро бояд прессинг карда бо ҳисоби калон онҳоро шикаст бидиҳем. Нимаи якум нишон дод ки дастаи туркманҳо хеле заиф аст, вале мо ин фактро истифода набурдем. Ба хатти дифоъ нишаста интизори ҳамлаҳои рақибон шудем. Дар натиҷа имкониятҳои голзании дастаи Туркманистон дар қисми аввал аз мо ба маротиб бештар буданд. Чунон менамуд ки истоди мураббиёни дастаи мо умуман бозии туркманҳоро наомӯхтаанд. Танҳо бо шарофати ҷавон ва бетаҷриба будани туркманҳо онҳо тӯбро ба дарвозаи мо ворид карда натавонистанд, аммо дар қисми дуввум тӯбро Рустам Ятимов аз дарвозаи худ гирифт. Манучер Ҷалифи таърифӣ мо як бар як рафт ва гол зада натавонист. Дарҳол дар ҳуҷуми ҷавобӣ бозингарони рақиб ҳисобро кушоданд. мо албатта бо азоб машаққат бо як зарбаи ҳамроқулов ҳисобро баробар кардем, вале дар маҷмӯъ аз ин бозӣ мо ягон умеди хуб ва ояндаи дурахшонро нагирифтем. бозии навбатӣ бо рақибони қавӣ Умон ва Ӯзбекистон хоҳад буд. бо чунин бозӣ танҳо шарманда мешавем. то бозии дуввум дастаи мо бояд хатоиҳоро ислоҳ кунад, вагарна беҳтараш бо ҷоми Осиё наравем. Усем Ауар бозингари дастаи Рома шуд. Ин аллакай хабари расмӣ аст. Футболбози номбурда аз 5 мавсими охир дар сетояш беҳтарин нишонзани дастаи Лион буд, вале мавсими сипаришуда охирин дар ҳайати ин тим барои ӯ буд. Дар ҳафти мавсими сипаригарида роҳбарияти дастаи Лион чандин маротиба ба футболбози номбурда шартномаҳо пешниҳод карданд, вале ин бозингар аз ҳамаи онҳо даст кашид. Ҳарчанд шароитҳои як қарордод аз дигараш беҳтар буданд ва маоши баланд ҳам пешниҳоди ин бозингар карда шуд, ӯ роҳи пойтахти Италияро интихоб кард. Жозе Мауриньо тавонист суханҳои хостаи дили ӯро пайдо кунаду ӯро бовар кунад ки дар шаҳри Рим ӯро интизоранд. Усем Ауар то соли 2028 бо дастаи Рома шартномаи ҳамкорӣ имзо кард. Футболбози номбурда бе ягон маблағ ба Рома омад. аз ҷиҳати молиявӣ ин трансфери хеле олӣ барои дастаи Рома мебошад. Ауар ба ҳайси агенти озод ба дастаи пойтахти Италия омад. умурҳои бозингари фаронсавӣ дар мавсими сипаришуда бад шуданд. сабаб осебҳои ин бозингар ва мавқеи зиёд пайдо накардан дар ҳайати асосӣ мебошад. ӯ дар рафти мавсим танҳо як гол ва як ассист кард. дар Рома ин бозингар метавонад натиҷаҳои худро боз беҳтар кунад. Наби Кейта пас аз оне ки мавқеи худро давоми чандин сол дар дастаи Ливерпул пайдо накард, сафи ин тимро тарк намуд. ин факти маълум буд. ҳанӯз дар ҷараёни мавсим маълум буд ки дастаи Ливерпул бо ин футболбоз шартномаи навро имзо намекунад ва ӯ метавонад дар ҷустуҷӯи дастаи нав бошад. дастаи нав барои ин футболбоз пайдо шуд. пешниҳодҳо ба Наби Кейта зиёд буданд, вале дар ниҳояти кор ӯ Бундеслигаро интихоб кард. Кейта карьераашро дар дастаи Вердер Бремен идома хоҳад дод. худи нимҳимоятгар дар ин бора чунин гуфт: ман воқеан ҳам мавқеи худро дар дастаи Бремен интизорам. суҳбатҳо бо намояндаҳои даста ва бо гирду атрофи Вердер маро бовар бар он кунонанд ки макони мувофиқ барои ман мебошад. сармураббии даста ба ман лоиҳаи бозиро фаҳмонд ва ман бовар кардам ки дар Вердер нақши муҳимтарин хоҳам дошт. Вердер макони хос аст. ман то ҳол варзишгоҳи Визерштадионро дар хотир дорам. ҳангоми дар Лейпциг будан ба ин ҷо омада атмосфераи беҳтаринро эҳсос кардам. барои ман ин қадами дуруст аст.
акнун дар корномаи Наби Кейта марҳилаи нав фаро мерасад. Ӯ бояд собит кунад, ки метавонад то ҳол дар футболи Аврупо яке аз номҳои асосӣ бошад. Дар акси ҳол духтурони дастаи олмониро лозим меояд, ки чанд соли дигар барои тавбати Кейта саргардон шаванд. Дар Ливерпул аз ин чунон хаста шуданд, ки ба маблағи калони сарф шуда барои Кейта дилашон насӯхта ӯро раҳо карданд. Футболбози аз қитъаи Африқо ба мусобиқаи пуршиддати Англия тоб оварда натавонист. Акнун ба Бундеслига баргашт. умед мебандем, ки ӯ дубора ба ҳолати аввалаи худ бармегардад. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ хотима ёфт. Акнун моро полуфинале Лигаи Миллатҳо интизор аст. Нидерландҳо бо Хорватия вомехӯранд, а Испания бошад бо Италия. Кадом тимҳо ба финал рухат меёбанд ва чӣ гуна сюрпризҳо моро интизор аст? Тамошои рақобатҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Месси аввалин бозиашро дар сафи дастаи Интер Майами кай дуир мекунад? Аз он рӯзе ки футболбози аргентинӣ ба дастаи кишвари Амрико рафт, он қадар вақти зиёд сарф нашуд. Мухлисони дастаи Интер Майами аллакай чиптаҳоро барои мавсим ҳам барои бозиҳои хонагӣ ва ҳам барои бозиҳои сафарӣ гирифтанд. Айни замон расман маълум нест бозингари аргентинӣ кай аввалин бозиашро дар сафи дастаи нав баргузор мекунад. Тибқи маълумотҳои ба даст омада ин кор рӯзи 20 августи соли ҷорӣ рух хоҳад дод. Дар рӯзи номбаршуда дастаи Интер Майами бар зидди Шарлот бозиашро дуир хоҳад кард. Собиқ ҳамдастаи Лео ва ҳамлагари собиқи Барселона Луис Суарес дар як мусоҳиба ишора кард, ки ӯ Месси ва Неймар дар як даста карьерашонро ба итмом хоҳанд расонд. Ин кадом даста хоҳад буд то ҳол маълум нест. Суарес ишора кард, ки ӯ ва Месси ҳатман дар як даста охирин рӯзҳои корномаи худро мегузаронанд. Шояд Луис Суарес ҳам ба дастаи Интер Майами гузарад. Бо назардошти сину соли ин ду нафар айни замон марҳилаи охирини корномаи онҳо фаро расидааст. ҳамчунин Суарес ишора намуд, ки бо Неймар мо ҳанӯз дар Барселона будем, ки ба чунин хулоса омадем, вале ҳеҷ кас ояндаи худро дуруст гуфта наметавонад. Шояд Неймар аз ақидаи худ баргардад. Дар маҷмӯъ ин бозингарон бо эҳтимоли ғолиб дигар ҳар се ба Барса барнамегарданд. Дар ҳамин равзанаи трансферӣ аз ҳама имконияти хуби бозгаштро Неймар дошт, аммо чунон менамояд, ки ба бозгашти ӯ дар дастаи каталонӣ ниёз надоранд. Месси бошад дар соҳилҳои Майами дам гирифта марҳилаи охири карьераи худро бо дамгириҳо ва истироҳат мегузаронад. Нархи чиптаҳо барои бозиҳои дастаи Интер Майами пас аз омадани Месси аллакай даҳҳо маротиба қимат шуданд. Реал Мадрид бозингари навро барои мавқеи Бензима пайдо кард. Ин ҳамлагари дастаи Интер Лаутаро Мартинес мебошад. Тибқи хабарҳо худи Флорентино Перес ҳавасманд будааст то бозингари аргентиниро ба сафи мадридиё ҷалб кунад. Пас варианти Кейн чӣ мешавад? Ин ҷо гапи асосӣ дар сину соли бозингар дониста мешавад. Чун Мартинес ҷавон аст, ӯ метавонад 10 солаи наздик нафари асосӣ дар хатти ҳуҷуми Реал шавад. Перес ин нияти худро аллакай ба сармураббии даста Карло Анчелоти ҳам гуфтааст. Мутақассиси итолиёвӣ мехоҳад Хари Кейнро дар Реал бинад, вале зид нест, ки бо Мартинес ҳам кор кунад. Анчелоти ҳатто ишора кардааст, ки бозингаронеро мисли Бензима ва Модрич ба пуррагӣ иваз кардан ғайриимкон аст. Ҳар бозингаре ки ба Реал ояд, хоҳ Кейн бошад, хоҳ Лаутаро Мартинес, маҷбур мешавад, ки меҳнату заҳмати зиёде намояд. Он талаботҳое ки Анчелоти дорад, на ҳама аз уҳдаашон баромада метавонад. Папа Карло ба бозингарон дар майдон озодӣ медиҳад, вале дар иваз маҳорати олӣ ва бовариро талаб мекунад. Агар дилхоҳ бозингар ба Реал омада худро дуруст нишон дода натавонад, тақдири Азарро такрор хоҳад кард. Фарқ нест, ки ин футболбоз бо кадом нарх харидорӣ карда шуд. Аз ҳама муҳим барои Анчелоти натиҷаҳои даста ҳастанд. Агар Лаутаро Мартинес ба Реал омада ҳадди ақал 80% кори Бензимаро анҷом диҳад, Анчелоти метавонад Кейнро фаромӯш кунад. Нархи футболбози аргентинӣ дар бозор 80 миллион евро гуфта мешавад. Реал Мадрид барои пайдо кардани бозингари арзанда дар мавқеи Бензима омода аст, то ин миқдор маблағро сарф кунад. Ба ҳамин тамом, бори дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.